салом дӯстон, айни замон дар гардиши фабрикаи ноҳияи рӯдакӣ қарор дорем. аз ин тараф рост роҳ ба сӯи моси 46 микрорайони шаҳри Душанбе, аз ин тараф бошад Ленинград ва роҳ ба сӯи маркази ноҳияи рӯдакӣ. хонаи фурӯшии имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. бисёри баъд гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар ин ҷо мактаб аст, дар қафояш коллеҷи тиббӣ ва хонаи фурӯшии имрӯзамон дар ман ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад, наздики раи калон. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ бинои новостройка мебошад. аз 6 ошона иборат аст. хонаи фурӯшии имрӯзамон дар дуюм ошонаш ҷойгир мебошад. ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ якхонага духонага кардагиянд бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 6 ошона иборат мебошад. дӯстони азиз, хона бо таъмир аст, бо чизу чора фурӯхта мешавад. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шуруъ мекунем. дар ин ҷо даромадгоҳ мебошад. дӯстони азиз, роҳрав аст. дар роҳрав ошхона мебошад, ҳоҷатхонаву ҳаммом ва ду ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳоҷатхонаву ҳаммом, системаи вентилятсия ҳаст, мошини ҷӯбашӯӣ бо термикс ҳам ҳаст. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ. хотир расон мекунем дӯстони азиз, ки ҳам дар якум ҳуҷра ва ҳам дар дуюм ҳуҷра тёпли пол аст. ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. хона дар ноҳияи рӯдакӣ ҷойгир аст. гардиши фабрика наздики раи калон, назди коллеҷи тиббӣ ва мактабда ҷойгир мебошад. дӯстони азиз, аз трезаи хона мактабро дида мешавад. дӯстони азиз, марҳамат. дар наздикии хона ҳама чизҳои дар корӣ қарор дорад. чӣ хеле ки гуфтем, мактаб аст, боғчаи кӯдакона аст, коллеҷи тиббӣ, масҷид, инчунин бозорчаи фабрика, бозорчаи Ленинград. бо воситаи нақлиёти ҷамъиятиам умуман мушкил нест. дӯстони азиз, ҳам ба тарафи шаҳри Душанбе, ҳам ба тарафи ноҳияи рӯдакӣ воситаи нақлиёт зиёд мебошад. дӯстони азиз, автобусҳо, маршруткаҳо ҳамаш ҳаст. нархи хона бошад 360 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷоӣ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. дӯстони азиз, боз як маълумоти дигарро хотир расон мекунем. баъде ки соҳиби хона ин хонаро харидорӣ карданд, таъмир карданд, баъд аз он зиндагӣ накардагиам. дӯстони азиз, яъне дар ин хона ягон кас зиндагӣ нест. хона хонаи нав аст. ҳозир бошад, аз сабабе ки срочно пул лозим аст, мефурӯшанд. барои ҳамин марҳамат. духонага 40 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 6 ошона иборат аст. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.